ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Оғоз мешавад имрӯза видео аз бозори Корвон, тарафи пажарка ноливои дарвоза, якум ряд иҷода барашкои новинка омадагиай беҳад хушрӯ. Аз суратша нишон метавонам намуда тарзи хеле духтагиша бо мебинед. Ина бинед чақа хушрӯ, норанги комбахт метаван аз дур. Нархиш чанда се метраш? 220 сомон. 220 сомон ам сангой дизайн. Энаи рангаш хушрӯ. 3 метраш 220 сомон. Баъд сери дора бо аҷоиб ҳар сешам. Озиҷа бо якчанд нусхаи ламираж омадагиай новинка иёшам нишон метиҳам. Ино чандан? Ино ҷойшо чон 160 сомон. Ин ламираж бамбукая? Ино тозаошан диден чӣ хел хушрӯи бо ранги сиёҳш буромадай. Евростил гулош дӯстони азиз бинед чӣ хел хушрӯ. Тигр чӣ хеле ки клиентои шумо наз мебинад. Ана диде? Инаи гулои тигр. Ди намуд санг задагиай кабуту зард. Анаи хушрӯ. Дар ҳақиқат ҳам анами фасон. Материалшам хучам. 160 либосаш 160. Атлас нусха. Ана бинед атлас нусха омадай. И чампл 160 сомон ҷойшо дошт. 160 сомон ҷойшо дошт. Саб букакай иламираж дӯстони азиз. Ин сабукай вазми нестай. Ин сангаш хел хоначара диден дохел када. Санга аҷоиб дизайни хушрӯ задагиян. Якум расветкаш мана ин дуюм расветкаш ин коричневый. Шоколад мели. Диде? Ана. Ям сангаш. Ям цветшам хушрӯ. Дохел санг ҳаминам. Ира бо ин хеле сетага задагиай. Як хоначаша хеле задагиай. Дизайниш бо дигатар. Ана баъд ҳаст бо азинаш. Иш бо хоначао пӯри санг. И цветшам хушрӯ сиёҳа иш. Ина атлас нусха меган инора. Ламиражои корейски саб букага. Бо сангчои майдаи дизайн. Сангое ки калонай дизайн аст ки ва ё бо арзонтара. Уже мо калон назадесем аймо тараф калон тамом. Санги калон аймо дарафта дӯстони азиз. Фақат санги майда. Фақат санги майда. Калон майдаи дизайн. Имсол ба фикрам паплинодан фақат санги майда мешава. Ламиражои санги калонро распродажа кардем ку арзон кардем фурӯхтем. Подписчикои мо медонанд видео карда ламиражои санги калона нишон дода будем. Анаиям. Иём ам 160 ми? 160. Набине. Иш бо хушрӯи сиренивияй, хе фиолетовияй рангакаш хушрӯ метова. На ҳамаи ранго мисол дар телефон меоя. Мана ин чашми Зулайхо. Чашми Зулайхо чандай? Инам 160 сомон. И Зулайхо цвет чашмаш чанд намуд будайда? Ҳамшин бирӯзовый, ҳам кабут. Ино чанд? 160? Ина материалш беҳад нағз. Атлас дошт. Бахшиш. Ранги атлас. Ранги атлас сабукакая. Набине. Ранг дора чашми Зулайхо. Дар кор бошад пурра сангша хушрӯ задагиян. Дархост кунед, доставка дорем. Ина тамошобинони азиз, аз ин ман нишон дода будам. Ду рангш буд. И бор тез тамом шид. Тез харидорӣ карда буданша 220 сомон 3 метраш. Тез харидорӣ карда будан. Ҳозир бошад бори навда бо омадагиай. Идаф 3 ранг омадай. Анаи серишай. Серишам аҷоиб хушрӯ. Ина 220 сомон кам намешава. Охири нархиш 220 сомон ай. Ин материал беҳад материали қиматай. Ҳозир мо ина метонем ки 350 мертикан 500 сомон фурӯхтеста. Мо метонем 350 бигем, неки инсофона гап задестем 220 сомон охири нархша. Ҳам материал қиматай бо сангоша бинед чӣ хел хушрӯ задагиай. Охири нархаш 220 сомон арзон. Ана ҳаст анаи сирх бо. Диде дӯстони азиз? Сирхш 3 ранг дора. Ҳар се рангаш хушрӯай ҳозирашта ҳар сешам хадавой. Баъд сангош хушрӯ задагиай бинед. Пурранам ха дизайни фасон. Серишо новинкаяй. Якум бор омад сериш. Дар ҳақиқатам хушрӯ метова бинед. Марҳамат дар кор бошад дӯстони азиз. Мо доставка дорем. Рақамое ки дар рӯи экран ҳаст ҳам рақамода нависед. Иноям новинкаян.
بینه چه گلی خشرو عجیب گلکش فاسون چنده 160 сомон 160 сомон инаму дошт ламираж бамбук ном дора ино бо қиматтар будан аз ламиражои дигарда ҳозир бошад амхе нархи ламиражо додистиян не чӣ хушруд сангош блеск метия ана игилшам хушру савзай ранги савза бисёр мепирсанд барои модарошон бисёриё мехаранд амхе ягон хе рангакои амхе сабзу рангои чомни боша гуфта мепирсанд марҳамади гилам ҳастай балотовый да ишам 160 сомон сангакои бирюзовый задагиай ҳам зард ҳам бирюзовый назардоша надидам гилам хушру ламирашам худашам хеса букакай гилсабине санги кабути зар задагиай тагиш заминуш сери цветай бисёриё нағз мебинанд серира евростиляй гуфта мехарам ина марҳамат яктай дига сери янами ҳам ниги назадагай ҳам гулох чон блеск доранд и блескон намерава дидай фасон ана тигр бо ҳастай санги тиграш бо аҷоиб задагай нигоҳ кунед бирюзовый ва зард худашам хе цвети балотовый дора дар дохилаш рангош аҷоиб фасонай марҳамат 160 сомона нархи 3 метрш дар кор бошад нависе доставка ҳаста инам новинкаяй аз ид рангай ҳозираста дариҷа якташ будай санг задагӣ ҳавая ман нишон додистам агар паго омадам бо дигар рангшам пешниҳодтон мекунам бисёр хушру капка бутай дариҷа камакак рангш берангтар омадест дар видеода вале аз наздикам хе кабути баланди хушру иям амхе нархиш 160 сомон донада опту мегирифтагиё бо арзон мешавад нависед бо машмуда мефаҳмонам